Дурашно бародарҷон азиз навора бинен роҳи Кӯлоб Душанбе хиде ки даромади восие ки калон задага ҳаминҷа нишебда бениҳоят проблема вазминай бадами сар набурен ки яхе ҳар касе ки мен балони зимни дошта бошен хуб набоша не хел занҷир хати омада метони навора тамошо кунен хоҳиш агар зарур набоша дар раҳ набурен дар ҳақтон дуогем худованд сафари нектон тия азиз роҳи Кӯлоб Душанбе ина мо аллакай соат чанд шид раҳкӣ кардем амҷа соат 9:37 нигоҳ кунед ях чӣ хеле бародарҷоно эҳтиёт кунед фақат ай рӯи 20 ина нигоҳ кунед чӣ хел раҳ безе бо омад ба он бачаҳое ки ай мошиноро талия кардеса буданд дар анам сардиё истодагӣ буданд алло баракатон ки ҳам бачаҳое ки навора тамошо кардесен хуш ба ҳолтон ки тоҷик дар ҳама ҷо якдигара дастгирӣ мекунад алло нигаҳбонтон.